салом алейкум, дӯстони азиз, номи ман Аюб. Ҳафтаи охир и хоино дига намедонад чӣ вопрос бутам. Видеое ки ту съёмка кеси Соқуф Аюб, аз куҷо пул меёвӣ? Ростша бугӯ. Қасам ба имону, қасам ба Худо. Ҳамаш бепулай. Охи ман чӣ зурм омада ки дурӯғтон бугӯм? Охи ман ранги шумо ҳаромхӯр нестам, назад ё. Охи мебуроин публично гап мезанем ки 38 ки чанд та гуфтам, агар дурӯғ нагӯм, 38 то 40 000. Видеои ма 38 то 40 000 ёрдам кунед ту. ин лаънатӣ бояд як сум дӯст мекунед, бояд далбаи бу дига аст, роиш мекунам 100 сум 200 сум. Ман гуфтам у видеомда ки барои 100 сум 200 сум мардума депортатсия кистам. Хаим ҳаромиёша бара бихӯрам, ин мард нест ки бибура кор кунам. дӯстони азиз, гӯш накунед ин ҳайвонора. Видеое ки ҳамун кесе 15-20 минут вақт дар кора. Ба Худо қасам мехӯрам, видеои ман ҳамаш бепула. Ман он рекламаро роз накесам, дидесин. Просто як роз фикр кардам, ман ягон журналистики продажный набошам. Ман пуромадам инени хима гап зесам, гуфтесам эй лаънатиё, дурӯғ мегӯед шумо. Дайҷа шумо дурӯғ мегӯед. Эй кабири далбаё, проституткора пад Европа ҷамъ кун. Эй ҳатул, дурӯғ нагӯед. аз Худо наметарсед шумо? Эй беимоно, эй лаънатиё, Муҳаммад Иқбол, тра падарат ҳаромхӯр буд. Падарта падараш ҳаромхӯр буд, ту ҳаромхӯр меравӣ, фарзанди ҳаромат ҳаромхӯр меравад тра. Ту чӣ дурӯғ мегӯӣ мардума? Видеои ман иқа пул месад роҳӣ кунед. Бимбира айруста, мард ша дар ҳамин ҳаёт. Манда плевать ту дар ҷога ки пастелда. Меҳнат кардан дар кор аст. Мефаҳмӣ, меҳнат, пули ҳалол. Як порча ноне ки дар даҳани фарзандомон мемонем, бояд мо иро ҳалол бояд кор кунем. нигоҳ кун. Падараш ҳаром. охи падари гулсӯхтаи лаънатӣ просто шумо хӯронд. охи ҳарома калонш кард. ҳаром мебирояд. дӯстони азиз, одаме ки ҳаром мехӯрад, фарзандашам хеле як далбаё мешавад. мефаҳмӣ? болами хеле фарзандш ин чӣ кеса ҳаром хӯронд калонш кард. ба имоном қасам мехӯрам, чӣ видеое ки ман кесам, ҳамаш бепула. Просто фотошоп. Всё. эй хоино, фикри мурдантон шумо мекунед? ман ба имоном қасам мехӯрам, ман ҳар рӯз дар фикри мурданом ҳастам. ман тайёр ҳастам ки тоза ҳастам. вале ман мегирам 15% ман хайр мекунам, исид ягон шуда мемонад. бояд пишти зиндагӣ. шумо чӣ хел ҷавоб медода бошед? чӣ хел шумо ҷавоб медода бошед? эй хоино, эй ҳатул, син сатана, эй чумо, далбаёб, крыса. Ты настоящий крыса, подонок. Ты дура. Ты коза ёбанутая, блядь. Без извинения, блядь. Проститутка ты, блядь. Подзаборная шалава, блядь. Вонючая, блядь. Коза, блядь. Марчидан дар кор аст дар ин ҳаёт. Чумо. дӯстони азиз, ҳаётон набурорем. ай рӯзи 1/01/2023 эфирда насиб бошад ҷавоби минбар 3, 4, 5, 6 фақат ай бораи Муҳаммад Иқбол. кадомит чизи гуфтанӣ ҳастӣ ай Муҳаммад Иқбол? 5 минут, даже 10 минут, пожалуйста. фақат ба пеш, дӯстони азиз, зинда бошед.